салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. дар вақтҳои охир ки бисёртар комментарияҳо дар WhatsApp ҳам менависанд, бисёр смсҳо ки дар бораи ҳамин ҳомиладоршавӣ, дар бораи ҳомиладорӣ, дар бораи чӣ ташхисҳо гузаштан бисёр саволҳо мешавад. аз ҳамин рӯ тасмим гирифтем ки як 5-6 видеое ки охир оянда тайёр мекунем маст дар бораи фақат ҳомиладоршавӣ, чӣ кор кардан дар кор ва вақте ки ҳомиладор шудед чӣ хӯрдан дар кор, чӣ намуд доруҳо истеъмол кардан дар кор. Як 5-6 видео фақат дар бораи ҳомиладорӣ мешавад. умедворам ки чунин формати видео ба шумо писанд меояд. аз ҳамин рӯ имрӯз бошад дар бораи аз аввал чӣ кор кардан дар кор ва чӣ тайёрӣ барои ҳомиладорӣ видеои имрӯзаи мо мешавад. аз ин рӯ навори моро то охир бо диққат гӯш кунед ва ин манзараҳои зеборо тамошо карда фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. ҳар як шахс ба умед оила барпо мекунад ки оилаи худро зиёд кунад, фарзанд ба дунё биёрад, насл ба дунё биёрад ва оилаи худро зиёд кунад ва зиндагии орому осуда дошта бошад. аз ин рӯ вақте ки ду ҷавони нав оила барпо мекунанд, барои онҳо 1 сол вақт дода мешавад ки то ки дар ҳамин муддат бояд ҳомиладор шаванд. 3 моҳ нашуд, 6 моҳ нашуд, ин бесплодия ҳисоб намехӯрад. 1 сол вақт дар кор, то ки организми шумо ба организми шавҳаратон мутобиқат кунад, гормонални изменениёе ки ҳаст, ҳаминҳо ҷобаҷо шавад. аз ин рӯ то 1 сол ба шумо муддат медиҳанд. баъд ҳар як зане ки ҳомиладор шудан мехоҳад, пеш аз ҳомиладор шудан чӣ кор бояд кунад? пеш аз ҳомиладор шудан шумо бояд ақаллан аз ташхиси ултрасадои узвҳои занона гузаред. бинед ки дар кадом ҳолатан узвҳои занонаи шумо. баъди он ақаллан як ташхиси умумии пешоб, як таҳлили умумии хун гузаред шумо. ин ташхисҳои оддӣ мебошанд. барои чӣ таҳлили умумии хун? барои он ки бинанд ки дар шумо камхунӣ дида намешавад, ягон хел воспалительни процессҳо дида намешавад. бояд ки ҳар як зан пеш аз ҳомиладор шудан инро гузарад. баъдан 3 моҳ пеш аз ҳомиладор шудан бояд ки зан фолиевая кислота дар як рӯз 1 маротиба ё 2 маротиба истеъмол кунад. доруҳое ки дар таркибашон йод доранд ба монанди йода баланс, йода фол, йода марин. барои чӣ маҳз ин доруҳо? барое ки минтақаи ҷумҳурии Тоҷикистон як минтақаи эндемическая зона, маънош ки дар ҳамин минтақа ёд намерасад ба мардум ва бисёри одамон гирифтори бемориҳои ғадуди спаршакл мебошанд. аз ҳамин рӯ тавсия дода мешавад ки доруҳои ёд дошта занҳое ки мақсади ҳомиладоршавӣ доранд бояд истеъмол кунанд. ва агар донед ки шумо норасоии витамини D доред, ҳатман витамини D истеъмол кардан дар кор. барои чӣ маҳз ман бисёртар тавсия медиҳам ки витамини D истеъмол кунанд. барое ки агар дар организми зан витамини D нарасад, метавонад ки таваллудкунӣ бармаҳал шавад, яъне преждевременные роды шавад. дар вақти ҳомиладорӣ дарди пой, дарди даст, дарди мушакҳо бисёртар мешавад. ҳатто шикастани дандонҳо ҳамааш аз норасоии витамини D мешавад. бисёриҳо мегӯянд ки аз норасоии калтсий мешавад, не ки дар асл сабаби асосияш норасоии витамини D аст. чунки агар норасоии витамини D ки бошад, калтсиям бо миқдори муайян ба организми шумо ворид намешавад. агар ки шумо ҳаман рекомендатсияҳоро иҷро кардаду аллакай мехоҳед ки ҳомиладор шавед ва дар вақти бенамозиятон шумо задержка мегӯянд надошта бошед, ҳайзбиниятон моҳ ба моҳ ҳаст, бояд ки ҳамон овулясияи худатона донед. дар худамон мегӯяд ки 14-ум рӯз. 14-ум рӯз ин чӣ маъне дорад? баъди бенамозии худатон 1 ҳафта ҳисоб гузарад, аллакай худаш 14-ум рӯз мебошад. дар асл бошад аз 13-ум, 12-ум рӯз то 17-18-ум рӯз овулясияи ҳар як зан дар ҳамин рӯзҳо мувофиқ меояд, ба шарте ки агар ягон хел задержка набошад. ё ин ки аз ҳама роҳи осон шумо тест на овулясия мегиред, месанҷед ки дар кадом вақтҳо овулясияи шумо ҳаст. дар ҳамон вақт агар шумо дар ҳамон рӯзҳо агар алоқаи ҷинсӣ дошта бошед, имконияти ҳомиладор шудан зиёдтар мешавад, яъне шумо метавонед ки ҳомиладор шавед. агар рафту дар мобайни ҳамин 1 сол зан ҳомиладор нашуд, баъд шумо бояд аллакай ба духтур муроҷиат кунед. ба духтур ҳамроҳи шавҳаратон бояд муроҷиат кунед. шавҳар ҳатмист, чунки проблемаи асосӣ ин шавҳар мебошад. дар бисёр ҳолатҳо мешавад ки танҳо занро табобат мекунанд, мардакро не. вале дар охир маълум мешавад ки проблемаи асосӣ дар мард будаасту занро то ҳамиқа сол бефоида табобат кардагӣ.
мард ҳамагӣ ду ташхиси асосӣ мегузорад: ин спермограмма ва аниқ кардан дар кор ки варикоцеле доранд ё не. агар ҳамин ду ташхиси асосиро гузаштанду ягон проблема набаромад, баъд шурӯъ мекунанд ба табобати зан. зан ҳангоме ки ҳомиладор намешавад кадом ташхисҳоро бояд гузарад, мо видео тайёр дорем, ссилкаашро дар поён мегузорам. Шумо метавонед даромада бинед ки кадом ташхисҳои асосӣ барои ҳомиладор шудан зарур аст гузаштан дар кор. агар рафту ба шумо гӯянд ки шумо ягон хел вирус дореду ва ҳамон вирусро табобат кардан дар кор ба монанди цитомегаловирус, герпес, таксоплазмоз, бовар кунед, ин ҳамааш дурӯғ аст. ин вирусҳо зарар доранд, бале, дар он вақте ки нав ба организми шумо ворид мешавад. дар ҳамон вақт агар шумо ҳомиладор шавед, зарараш мерасад. агар ҳамин вирусҳое ки ҳаст дар организми шумо 7 моҳ, 8 моҳ ё 1 сол аллакай вуҷуд дошта бошанд ва табобат накунеда мешад. табобат кардан бефоида аст дар ин ҳолат. дар ҳама давлатҳои хориҷа тараққӣ карда ягон кас цитомегаловирус дар худамон мегӯяд ЦМВ, таксоплазмоз, герпесро табобат намекунад, агар он хронический бошад. дар кадом ҳолат ҳомиладор шудан номумкин аст? дар ҳолате ки спермограммаи шавҳаратон ягон хел дефект ё патология дошта бошад ё ин ки на он қадар нағз бошад, дар ҳолате ки шавҳаратон варикоцели 3 дараҷа дошта бошад, дар ҳолате ки зан овуляция надошта бошад ва роҳи байни бачадону тухмдон, яъне дар худамон мегӯяд трубкаҳош маҳкам бошад. дар ҳамин ҳолат ҳомиладор шудан номумкин аст. агар имконияташ бошад ки ҳамин ҳолатҳоро бартараф карда шавад, шахс албатта метавонад ки ҳомиладор шавад. аз ин рӯ занҳои азиз, хоҳарони азиз, ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. ҳар як ҳолат табобати худашро дорад. агар шумо аз рӯи қоида ҳамин чӣ тавре ки ҳаст, ҳамин ташхисҳоро гузаред, аз рӯи қоида табобат кунед, албатта ки ба мақсадатон мерасед. умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чунин формати видеоҳо умедворам ки ба шумо писанд аст. фикрҳои худро дар комментариҳо баён созед. кӯшиш мекунем ки дар оянда боз мавзӯъҳои нав ба нав дар бораи ҳомиладор шудан ба шумо маълумот диҳем.